акнун мон қисми занҷири идоракунӣ тибқи анъана мо қисмате ки баъд аз муҳофизат ба релаи қисми релаҳои ҳимоявӣ ки мо танҳо фақат релаи ҳимояи серборӣ дорем ва тугмаи қат шастии қат иҷро мекунем ва инчунин қисмати нейтрал нол низ бетағйир аст ба айди кулли контакторҳо ва инчунин ягона чизе ки дар инҷа изофа мешавад ин релаи замон аст. мо ду намунаи релаи замон дар инҷа гирифтагием, яъне ба ин шакл ҳастанд. мисли контактор релаи замонам мисли релаҳои оддӣ I1 айда дорад, тағзия яъне I1 айда дорад ва инчунин контакт теға дорад ки дар инҷа 15 ком аст, 16 баста ва 18 кушода ба шакли зерин аст. таъхир дар васл ҳатман қисмат 15 16 18 ки барои мо лозим аст теғаи баста қисми 15 16 мисли нақша дар ин релеам ба ҳамин шакл аст ки манбаи тағзия ниёз дорад, теғаи баста боз, ин дута теғаи бастао боз дорад ва мо истифода мекунем ҳамин релера. ин қисмата иҷро мекунем симкашиша ки сода аст то ҳамин нуқтара ва инчунин нейтрал қисми нейтралам иҷро мекунем. яъне фаз омад аз муҳофизак ба рақами 95 релаи ҳимояи серборӣ аз 96 ба 1 стоп ва инчунин айди релаи замон контактори ситора секунҷа асосӣ ба нейтрал иттисол шуд. ин қисмат аллакай тамом шуд, қисмат ҳам тамом шуд. акнун ай қисмат сар мекунем симкашиша анҷом додана. мисли пештара якум масир меравем, аз 3 баромад ба аз 2 баромад ба 3 старт. агар ки мушкил бошад мо метавонем қата теғаи бастара ҷудо кунем ва осон корро иҷро кунем, аммо мушкил нест. яъне аз 2 баромад ба 3 аз баромади қат омад ба даромади васл. яъне аз баромади қат омад ба даромади васл. тибқи нақша мо аллакай дар ин қисмат қарор дорем, ин нуқила баъд анҷом медиҳем. аз баромади васл омад ба теғаи бастаи контактори KCM. контактори KCM мо контактори секунҷа аст, яъне ин теғаи баста ба ин, яъне ин аз ин ва ин аз ин қулфи электрикӣ аст. яъне рақами 4 S1 омад ба рақами 21 KCM. рақами 21 KCM контактори секунҷа. аз баромади васл
омад ба контактори секунҷа кейсем теғаи баста, яъне рақами 21, яъне си поён аллакай ва тибқи нақша аз 22 аз баромади кейсем омад ба рақами 15 релеи замон, яъне аз 22 касем ба рақами 15 ком муштараки каи 1 релеи замон, яъне аз ин қисмат релеи замон муштараки рақами 15 аяк ва инчунин аз рақами 16 к1 релеи замон омад А1 К1 ва контактори асосӣ, яъне рақамгузориша анҷом медиҳем. аз рақами 16 К1 омад ба А1 К1 контактори асосӣ, яъне аз рақами 16 ва ба А1 К1 асосӣ не, балки ситора аст. К1 ситора аст, яъне як бори дигар К1 пайвасти ситора аст. ба синпечи К1 яъне қисмати масири якм комилан анҷом шуд ва як чизи дигар инҷа релеи замон монд. А1 релеи замон ки мо пеш аз, яъне мо чӣ метавонем аз 15 аз ин қисмат ё ки аз кейсеми контактори кейсем секунҷа буд, ин секунҷаи бале кейсем бигирем, наздиктар аст ба ин рақами 15 худи контакти К1 рақамгузориша анҷом медиҳем. ҳардуш дар К1 аст, мемонем рақами 15 ва ушам А1, яъне аз ин қисмат аллакай омад ба А1 релеи замон. ин қисмат масири якум ба ин қисмат комилан анҷом шуд ва аз ин қисмат оғоз мекунем. баъди баромади васл, яъне ҳама вақт мо ҷои иттисола
اعتبار میدیم چی از نقطه 4 باشد S1 یکی از 21 کی 3m اومده با کی 1m 13 تیغه بازی کی 1m کنتاکتوری ستاره. یعنی بهترش ما از کجا میگیریم؟ از کلیدی وصل میگیریم. از کلیدی وصل اومد رقمی 4 AC 1 و رقمی 13 که 1m که 1m اتصال میکنیم. رقمی 4 AC 1 باید قابل ذکر است که اکثرا کوشش کنین در وقتی سیم کشی که تگمه های وصل قطع کمتر استفاده کنیم. مثلا اگر که ما از نقطه 21 می گرفتیم بهتر بود، چون که ما میدونیم که معمولا کلیدهای وصل قطع در دری همون شیت یا که پانل نصب میشوند و خیلی کنتاکتورها باشن در داخل. یعنی از در دیده کنتاکتورها به یکدیگر نزدیکن. یعنی اگر به شکل زیرین در داخل شیت همون پانل جایگیر باشن، این حتما در دری پانل جایگیر است و نقل ما علاقه به این قسمت کافی نیست. بهترش استفاده کنیم از تیغه هایی که خیلی کنتاکتورها نزدیکن. اما برای ما که در اینجا برای آموزشی است یگان فرقیت ندارد. رقمی 13 که 1m یعنی رقمی 13 این کنتاکت یوراسون است. چی از این قسمت تیغه باز هم داریم یا دیگه تیغه بسته تیغه بازی که 1m کنتاکتوری یوری رسون تیغه یوری رسون. و از این قسمت اومد اول مسیر انجام میدیم، بعد اینجا هیچ کنم داره. از رقم 14 از برآمد کی 1m اومد به A1 کی 2m منبع اساسی. یعنی از خمگذاریش انجام میدیم. رقمی 14 که 1m و A1 کی 2m A1 کی 2m رقم 14 برآمدی تیغه باز اومد کی 2m A1 کی 2m کنتاکتوری اساسی و A1 علاقه. یعنی اساسی این قسمت هم انجام شد. ما اینجا هیچ کنون داره بعدا انجام میدهیم. بعد این قسمت مسیر اجرا میکنیم. یعنی این قسمی ما علاقه موندگی است. این مسیر انجام میدیم از برآمدی از درآمدی وصل یکی از برآمدی قطع از کدام نقطه‌ای که خوبتر باشد برای ما فرق ندارد. حتی نقل برآمد بهترش از درآمدی وصل میگیریم طبق رقم های 3 یعنی رقم 3 AC 1 اتصال شد طبق نقشه با رقم 13 که 2m
یعنی 13 تیغه بوزی کی دیم کانتاکتوری اسوسی. سه درآمدی وصل برای در یک قسمت علاقه ما یکون روحی دیگر نداریم. CS یک CS یک رفت تیغه بوزی کی دیم کانتاکتور اسوسی تیغه بوز 13 این او و ما در این نقطه قرار داشتیم. از برآمد از 14 اومد تیغه بسته که یک ایم یعنی لکه قمگذاریش انجام بدیم. رقمی 14 کد ایم کانتاکتوری اسوسی اومد. رقم 21 که یک ام یعنی قسمت که دیم و در اینجا رقم 21 نی در این کانتاکتوری رسونی طبقی رقم های 65 و 66 است. 65 درآمد یعنی NC تیغه بسته رقم 65 درآمد. یعنی این کانتاکتی یوراسونی تأخیر در خط بود که ما با سبب موجود نداشتنی کانتاکتی یوراسون ما همه را استفاده میکنیم و وقتی تأخیر آن رو ما تقریبا صفر میگیریم. همچون وظیفه تیغه بوز و بسته یوراسون اجرا میکنیم. تو این قسمت علاقه انجام شید. از این جمعون رقم 22 برآمدی که یک ام تیغه بستش با ایکی که 3 ام ما گفتیم که برآمد ما علاقه 22 نیست 66 است که یک ام اومد با ایکی که 3 ام ایک که 3 ام منبع تغذیه کانتاکتوری سیکنجا 66 اینجا برآمد. آمد کانتاکتوری سیکنجا و ای یک علاقه ای یکی که 3 ام قسمت هم انجام شد. مون همین جهیش کننده کی فریمیچ که یعنی اگر ما اعتبار داده باشیم چی این قسمت 14 با این 14 اتصال شود
чин қисмати даромади 21 тиғе баси каяким ба аяк чи и ба и қисмат ё и ба и қисмат ягон фарқият надорад. хубтараш беҳтараш мо 14 ба 14 баромади тиғаи бози каякима ба баромади тиғаи бози кдм иттисол мекунем. яъне мо дорем рақами 14 каи 1м ва 14 кдм каи 1м ва кдм яъне каи 1м 14 аз ин қисм тиғаи боз ба 14 кайди асосӣ. қисми ҷаҳишкунандаам анҷом шуд ва ин аст схемаи комили, симкашии комили, занҷири идоракунии ситора секунҷа ва барои хубтараш барои мушоҳида кардан дар ин қисмат ки мо муҳаррика иттисол мекардем мутаассифона вуҷуд надорад. барои мушоҳида кардан мо се чароғро истифода мекунем ки бевосита мувозӣ чароғро мо иттисол мекунем. аввалан ба якум чароғи HL1 ки иттисол мешавад ба KI1, яъне мувозӣ ин қисматам ба 0 нейтрал мувозӣ ба симпечи K1, яъне ин танҳо ба хотири мушоҳида кардан аст. дуюм чароғро изофа мекунем дар контактор. ин контактори ситора буд, ин контактори асосии манбаъ, HL2 мешава аллакай ва ин қисматам HL3 барои секунҷа, яъне чароғои мо мавҷуданд. мо симкаши чароғоро иҷро кардем, қисмати симкаши комилан анҷом шуд. мо қисми санҷиш ки беҳтараш мо манбаи сефазара пайваст намекунем, лозим нест, чунки мо даҷа муҳаррик надорем, ягон таъсир намегузорад дар занҷири идоракунӣ. ва саранҷом ва дар ин ҷа қиёса ки релаи замони мо гузошта шудааст дар тақрибан 6-7 сония. релаи таъхир дар васл аст. манбара бирон кардем ва месанҷем ки натиҷа чӣ чиз ҳосил мешавад. асосӣ ва ситора релаи замон пас аз таъхири 5 сония аллакай секунҷа гузашт. як бори дигар таъхира камтар зиёдтар мекунем барои мушоҳида кардан. қат ситора ва асосӣ контактори KDM ва K1
аллакай гузашт каи дм ва аллакай маълум аст ки каи дм ва каи см ва каи дм мехта нашавад ва дар ҳар сурат агар типи нақша агар ҳимояи серборӣ мо кор кард кадом намуди ҳимоя бошад ва занҷири моро аз ибтидо қатъ кунад. ин буд схемаи комили ситора секунҷа ва схемае ки дар амалам татбиқ мешавад ва дар ин ҷо ягона чизе ки изофа шуд ин релеи замон буд ки вазифаи автоматикунониро дар ин ҷо иҷро мекунад, яъне занҷири мо ба таври автоматӣ пас аз муддат замоне аз ситора ба секунҷа тағйир медиҳад. ва ин дарси ноҳум буд, дарси тақрибан охирон оиди идоракунии ҳарки асинхронӣ хусусан дар равиши мустақим ва ситора секунҷа. ва бояд қайд кунем ки ғайр аз ин ситора секунҷа боз ситора секунҷа чапгард ростгард ҳам аст ки ӯро мо иҷро намекунем, комилан ранги ҳамин система аст, фақат бо изофаи як контактори дигар изофа мешавад. барои чапгард ростгард мо схемаша мебинем. як камтар равшанӣ меандозем дар схема ва иҷроам намекунемш. комилан мисли ситора секунҷа аст, аммо бо изофаи якта контактори дигар, яъне дар инҷа